السلام عليكم أستاذ. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أستاذ الله برکتتون در کسب کارتون ای خطابی نگهبانتون باشه و شما را آمین. یک سوالی شخصی بود. مسئله زنی دویم گرفتن اما برای ما یک مسئولیتی مهمی در کارایی که به همه دخل داشته باشه، هم به ما، هم به وای دختر، هم به زن، هم به پدر و مادر. انا مقصد گپ خیلی که ما مثال میخوام که زنی دیگه میگیرم صدقاً از خاطر الله مقصد. انا دختره که گرفتانیم پیش که مثال گمراه بودیم، خطا میکنیم، الله بخشه، مثال отношения да будем خیلی دختر مقصد معامله گپ میزدیم. با مرور زمان میره مقصد کلی بس کردیم الحمدلله. انا مسئله در چیه که سن سال تقریبا ایمو مثال 25 تا 30 اولی سی نشیدگی استاد. مقصد گپ همیه که زид мебироянд хонаги ё авлод занако коми ҳам гапа фаҳма ай занако зид мебирора. Ин маълум ай ки мисол як мардум дар фитна устод. Ана ин кора ма сидқан мехоҳам. Ӯ духтаре ки дигим зани ма шидание ӯ сидқан мехоҳад. Мегӯяд ки ма ба тамоми чизи шароити ту розиам ки тура бигирам барое ки дӯстат медорам. Ӯ дар интизори ма ҳай. Мисол мо хай як ду сол мешавад зан гирифтагим. Ана ба ҳамин масъала баъд масъаларо кушодем ки дуюмшам бигирем яки як бора барои ҳамин зид биромадан. Хонагиҳо зид биромадан хера аз бори ҷанг мисол тӯҳматҳо мешида байна. Ва хай насиҳат мекунам ки корро накунед, хатое. Ман мисол ҳамин чиза сидқан мехоҳам мефорам ба маслиҳат шава, ба баҷоӣ не. Барое ки ба баҷоӣ шава оқибатш ба безе биёхӣ. Дар ин вазъияти ҳозира ҳамин чиза мехоҳам ки ба маслиҳати ҳама каса хонавода шава, не ки гӯш намекунам. Хай мегӯям ақаллан ки розӣ намешед, ҳамин кор да мара кор нагиред. Мисол ман зӯрум мераса ки ҳамун духтара обеспечиват кунам, ҳам иша, ҳам ӯша. Мисол хонаи шахсӣ надорам. Дуюмша мақсад ки дар шахсӣ бимонам, не ки иҷора монда метавонам то вай шидана. Ҳам хеле масъала даем устод беҳад ҷиддӣ ҳамин масъалада рафтагим. Хай ҳисоби ки ислом дуруст нест. Дига ма ҷанг намекунем, чӣ намекунем ки фақат ждат мекунем тарафдори во розиянд, мисол ки тарафдори мо розӣ шаванд, баъд ҳамин кор шава. Тарафи во ҳамин ҳисоб ждат доранд ки кай ай мо розӣ мешавад ба ҳамин кора маслиҳат кунанд, як чӣ кунанд. аҳне ки ҳамин хонагиҳо мисол падару модар ба ман зид мебироянд, қадима ҷанг мекунанд, мефаҳмонем, не ки ба ҳар ҳол бефоида. Чӣ кор кунем? Ҳаминда чӣ маслиҳат метавонем ки ҳам мисол сабаби ба ма норозигишон чист? сабаби норозигишон толи ҷавонӣ мегӯяд. Оли ту нав зан гирифтагӣ, хона надорӣ, ана бо чие мисол? Хай дига намедонам дигаш чие. Мисол гӯш намекунанд, ягон фатворо гӯш намекунанд, ҳам исломӣ, ҳам чӣ насиҳатӣ. хоб масъалае ки якун мушкилии худатон аст. Умуман аз нигоҳи шариат, яъне гирифтани зани дуюм иҷозат аст, Аллоҳ таоло иҷозат додааст. То ин рӯза гуноҳ мекардед, ҳеҷ кас кордор набуд. вақте ҳалол карданӣ шудед, ҳама норозӣ. наъузубиллаҳ. ба ҳар ҳол касе агар эътироз баён кунад барои ҳукми Аллоҳ таоло, инаш мушкил аст ки барои чӣ Аллоҳ таоло иҷозат додааст, бояд иҷозат намедод. Ин гапҳо хатарнок аст. ё бадбинӣ дошта бошад нисбати ҳамин чиз. Мардум як маслиҳати хуб бутен устод ки да ҳама таъсир кунад. Мисол маслиҳат ошиқ бошад. пайғамбар саллаллоҳу алайҳи вассалам гуфтанд ки ма аъламу лилмутаҳаббина мислу никоҳ. барои ду шахси ошиқ ягон давоеро намедонам мисли никоҳ. ягона давояш никоҳ аст. дига даво надорад. ана масъалае ки
духтара ягон гап мегӯянд, тӯҳмат мекунанд, гапҳои қабеҳ мезананд. тӯҳмат, гунаҳкор мешаванд. ҳақорат, бо ҳамин бо мақсадое ки ҳарчи ино хонадор нашаванд гуфта тӯҳмат кардан, ғайбат кардан, таҳқир кардан, ино гуноҳҳои азим аст. ҳеҷ гоҳ обрӯи касе резонидан ҳаракатиша накунед. ҳеҷ гоҳ як одама тӯҳмат накунед. ҳатто кофира ҳамин гапҳоро мефаҳмонем устод, ҳамашам мегем, таъсир намекунам. як одами дар кора ки хеб бишинонӣ мулло боша, аморо бифаҳмонане ки ёли вазъият шароитиш нест мақсад. аллоҳ ҳидоят кунад. дуо кунед. Амин. баъд боз савол буд, шумо буд кардем маслиҳата устод? бале.